Ассалому алейкум дӯстон. Шумо дар шабакаи Нокаут.tg қарор доред. Аллакай якчанд соат пас ҷанги Дастин Порье бо Чарлз Оливера баргузор мегардад ва мо дар видеоролик аз куҷо тамошо кардани турнири UFC 269 гап мезанем. Ва пеш аз саршави видеоролик аз шумо хоҳиш мекунем ки ба шабакаи мо обуна шуда зангулачаро гирён кунед ва барои моро дастгирӣ кардан лайк азер кунед, то ки видеоролик дар тренди YouTube бошад ва дигар бародарои мо низ бохабар бошанд. Лайки бобогира зер карда бошед, мо сар мекунем. Чихеле ки аллакай ба ҳамагон маълум аст, имшаб яъни 11 декабр турнири калони UFC 269 дар Лас Вегас баргузор мегардад ва дар турнир 15 муҳорибаҳои беҳтарин мо шуморо интизор аст. Ҳама турнирҳо аз прелимҳо оғоз мешаванд. Дар карди асосӣ бошад ҷангҳои беҳтарин ва нотакрор мо шуморо интизор аст. Аз ҷумла Раулиан Пайва бар зидди Шон Омели, Кай Кара Франс бар зидди Коди Гарбренд, Джефф Нил бар зидди Сантьяго Понзибинио, набарди занон Аманда Нунес бар Джулиана Пеня ва карди асосӣ бошад ҷанги сабуквазнон Чарлз Оливера бар зидди Дастин Порье ҷанг мекунад. худи турнири UFC 269 соати 2 шаб бо вақти Москва, соати 4 саҳар бо вақти душанбе сар мешавад. Карди асосӣ бошад соати 7 саҳар бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 9 саҳар оғоз мешавад. Инак турнира айкуҷо бепул ба таври мустақим тамошо кунем. чихеле ки ҳамаи мо шумо медонем, ташкилоти UFC ҳеҷ гоҳ бепул турнира пешкаши мо шумо намекунанд. Барои он нафароне ки то ҳол телевизор тамошо мекунанд, канали Rain TV-ро гирён мекунем. Дар оҷа ҷангҳоро бепул нишон метаҳанд. Не ки прямой эфир соати 6 саҳар бо вақти Москва сар мешавад. ё ин ки варианти дуюм ин саҳифаи расмии UFC Fight Pass 400 рубл дар регистратсия мекунем, як моҳ ҳамаи ҷангҳоро бепул тамошо мекунем. Аммо иҷада бо варианти сеюм ҳам ҳастай. Агар шумо хоҳед ки тамоман бепул турнирро тамошо кунед, пас ба Telegram канали мо дароед. Ссилка дар описанияи видео ва дар комментарияи якум закрепитшуда қарор дорад. Ҳама ссилкаҳои коркунандаи турнирро дар Telegram закрепит карда мемонам. Танҳо зер мекунем ва бепул турнирро тамошо мекунем. ҳамаи шуморо дар Telegram интизор мешам. ҳозир боша лайки худро барои меҳнатҳои мо дареғ надошта шатақатӣ мезанем. Дар комментария номи ҷанговари дӯстдоштаи худмона навистанро фаромӯш намекунем. Ман бо шумо паси видеои навбатӣ мешам. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва доим бо шабакаи Knockout.tg бошед.